тухфаи Президенти Чумхурии Точикистон Пешвои Миллат мухтарам Эмомали Рахмон ба табибон ва беморон тариқи 7 адад чунин автомашинаҳои буркашкалон ва як автомашина пур аз доруворихо рӯзи 20 май вориди ноҳияи Восеъ гардид. ин тухфаҳо аз маводхои гизои орд, равған, биринҷ, шакар, номгӯи гуногуни донагиҳо, картошка, пиёз ва доруворихо, маводҳои безараргардонӣ, ниқоб, дастпӯшак, либосҳои махсуси корӣ, як адад дастгоҳи сунъӣ нафасдиҳанда иборат буданд. сокинони ноҳияи Восеъ барои ин ғамхории Президенти Чумхурии Точикистон Пешвои Миллат мухтарам Эмомали Рахмон нисбат ба дастгирии табибон ва беморон изҳори миннатдорӣ баён намуданд. миннатдории кулли мардуми шарафманди ноҳияи Восеъро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллии Пешвои Миллат Президенти Чумхурии Точикистон мухтарам Эмомали Рахмон барои дастгирии падаранаҳошон дар ин вазъияти ба амал омада ба оилаҳои камбизоат ва кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Восеъ баён менамоем ва мо ҷавонон ҳамчун зодаи истиқлол дар ин вазъияти ба амал омада дар пайравӣ бо сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат дар тамоми маҳаллаву кӯчаҳои ноҳия корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ ва тақсим намудани варақаҳои иттилоотӣ оид ба пешгирӣ ва паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 ба роҳ монда истодаем. ташаббусҳои созандаву бунёдкоранаи пешвои муаззами миллат мухтарам Эмомали Рахмон моро боз водор месозад ки нисбати пешгирии ин беморӣ вабои аср ки сартосари ҷаҳонро фаро гирифтааст бо як иродаи матин мубориза барем ва имрӯз хеле хуб аст ки кӯмаки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат Президенти Чумхурии Точикистон мухтарам Эмомали Рахмон ба ноҳияи мо ворид гардид ки ин бор кори табибонро хеле рӯҳбаланд мегардонад. аз ин рӯ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восеъ гурӯҳҳои таблиғатӣ дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот таъсис дода шудааст ки бо усули хона ба хона корҳои фаҳмондадиҳоро оиди пешгирии ин вабои аср рӯз ба рӯз ҷоноб менамоянд. истифода аз ин ман ҳамчун як шаҳрванди ноҳияи Восеъ барои ин кӯмак ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат мухтарам Эмомали Рахмон изҳори сипос менамоям. дар назар дошта шудааст ки ин кӯмак дар навбати аввал ба табибоне ки дар сафи пеши мубориза бо коронавирус қарор доранд ва беморон ҳамчунин ба шахсони ниёзманд ва барҷомонда низ кӯмак расонида мешаванд. гузориши хоҷа назриев, худоиназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии навид.